ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони азизу меҳрубони ман. қурби асъори миллӣ имрӯз 25 октябри соли равон занакҳои лаби об қурби асъорро хеле боло бардоштаанд. 100 евро дар федератсияи Россия ҳамагӣ 6047 рубл ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Москов 6125 рубл. ва албатта 100 евро агар медоштум Тоҷикистон роӣ мекардум 988 сомонӣ ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 1000 сомонӣ равна. як дона 5000 рубла дар кортҳои миллӣ 820 сомонӣ. 1000 рубле дар бонки Имон Интернешнл 163 сомонӣ. абача хеле боло рафтай. Коммерсбанк 1000 рубле 163 сомонӣ ба хотири момаҷони ма. Бача ама лайкоро зер кинен. Амонатбанк 1000 рубле 162 сомону 50 дирам то 163 сомонӣ нӯшакӣ ҷонтон шава. Алифбонк 1000 рубле 163 сомонӣ танҳо барои шумо, барои лайкотон. Душанбе сити 1000 рубле 163 сомонӣ. адихта ама лайкоро зер кардестем. ва бонки Эсхата 1000 рубле 158 сомонӣ. ҳангоме ки Эсхата мегум сулфам меояд чунки қурбуш пастай. бонки Ҳумо 1000 рубле 159 сомонӣ. тоҷисама чи балозадаи и банкҳои Тоҷикистона. бонки Финка 1000 рубле баробар ба 159 сомонӣ. ҳамун як дона лайка бигзоред, як дона лайка. орион бонки имрӯзаи мо 1000 рубле 161 сомонӣ. бонки охирони имрӯзаи мо Спитамен банк 1000 рубле 162 то 163 сомонӣ. аллоҳ ёру мададгоратон. то видеои оянда.